ана духтаракон навинкаи фасон пеши шоира омадагем нигоҳ кунед. Шоира ҳам қакуртои хушровардай хушругиша бинед. Нохи чанд пулаи? Ино 150 сомон духтаро касе ки айсайтимо чизе мегира 100 сомон 150 сомон қимат 180 сомоне. ҳама чизои мо арзоне духтаро. Ина марамат духтарако интернет магазин кшодагиаи шоира марамат касседа дар корай дархост кунед доставка мекуна. Бинед чихе фасончаи паплинда гап нест гулчамайдаи хушру. Стилои туркия. Стили турецки шушта мепушад рангша бинед нохи чихе хушрувай. Размеро чихе боша? Размеро стандарта то 54 пуша тугри мегира. То 54 мешава размер, 56 ам мумкин шава нигоҳ кунед кшотак духтагиаи. Хулоса духтарако рақамош ҳаст дар рӯи экран доставка дар кор боша нависен доставкатон мекунанд. Духтаракои хушру хуш хабар нигоҳ кунед. Шоира киртоора ҳамаша аксия кардагиай. Инами киртооша 300 сомон 280 мефурӯхт. Ҳозир бошад аксияда 200 чанд? 220 сомон. Духтаро вақтам размери 50-52 мепушам. Озидатанайма 48 нечка калона 58-60 пушода тугри мегира. Ира бинен чихе хушру ҳамаи цветош ҳастай. Баъд медонен духтаро материалша ҷойботай. И акция барои идай, барои ҳавай шитоб кунен. Ина нархи беҳтарин кати 220 сомона. 220 сомонда метонен анами киртара харидорӣ кунен. Расветка дораи? Шумо нависен расмоша мепартоя интихоб кунен доставкатон мекунан. Ҷо нояҳо доставка дорем ки ҷое ки хоҳед доставкатон мекунем. Ина боз як киртаи фасон паплинаки гулчамайда сиёсафед нигоҳ кунед чихе хушру будая. Чеченский стил медонам духтарако бисёр ҳамин моделёро дӯст медоранд. Марамат шоира инам аксия кардагия 150 сомона. 150 сомон размерош ҳаст духтаро. Боварӣ дору махқултон мешавад сабукака шушта мепушед. Барои ид ҳамин чизе ки мегирен ай шоира ҳамаша аксия кардагиай 100 сум 150 сум қимат 180 сомона. Марамат духтаракои азиз биёен. Иқай киртат хушрувай шоира аҷоибот нигоҳ кунед. Материалш чи ай? Паплинакай костинакша нишонте. Ира бинен чихе фасонакае марҳамат 200 сомон касседа дар корай. Ина марҳамат дархост кунед дар равакак доставкатон мекунанд. Ранги ам туркияи қиматӣ копиалёк. Я бурак пеша нишонте пеша вай дошта варадники вай дора диден сангчадор беҳад хушру марамат касседа дар корай духтарако метавонен муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. Рақамош ҳаст. 46 то 58 аст духтаро доставка дорем. Ина марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Ина боз як киртаи фасони идона духтаро нигоҳ кунен. Паплинаки хушру дар ҷои шоира. Ина шоира да бинависен духтаро интернет магазинешда дар равакак шумода доставка мекунад. Ҳама ҷо доставка дорена. Ина куҷое хоҳен доставка ҳастай хушругиша бинен. Итальянкаяй ва чихе нағз. Ира бинен духтаро размерош чихелай? Размерош 46 то 58 аст. И нархаш 220 сомон аст. 48 то 58 аст духтаро. Нархаш 220 сомон беҳад хушру. Мана оригинал беҳад фасончая беҳад одамда зебандаи духтаро хутон дидестен. Марамат рақамои шоира ҳаст дар рӯи экран бинависен доставка хоҳен дар равакак шумода доставка мекунанд. Иқай рангаш хушрувая. И рангшам фасонак будай духтарако. Ина барои духтарако ёршпӯшак гуфти гапо беҳад фасонак. Стилои турецки аҷоибот хушру паплинакшда гап нест. 150 сомон ҳамагӣ. Шоира ҳамаи ҳаминоро аксия кардагиай духтаро марамат метавонен дархост кунед дар равакак доставкатон мекунанд. Ира бинен хо чихе хушрувай зебанда. Я бур қафошам нишонте. Мана диден шоди фасони хушрувай ҳама тарафай беҳад паплиниш хушрувай духтаро маҳқултон меша рангша инам хе чихе ярки дидестенку анам хе сочнеи фасонай рангаш. Хулоса бинависенша нархи беҳтарин кати пешниҳод кардестай размеро ҳамаш ҳаст. Ана духтарако модели деринтизортон омад. Янамуд паплин хушрувай нигоҳ кунен достинай диден як остинашам хе резинка дора маҳкамакай аиш боша клёши фасони хушру. Ира бинен хо чихе хушрувай паплиншам аҷоиботай қафошам диден духтарако чихелай нишона додӣ.
мана оз як бурак нишон метиҳад. Нигоҳ кунед да қафошам ҳам хел хушрӯ кардагай. Дутар аст веткаи фасон. Нархаш боша шок духтаро 150 сомон. Хушрӯгиро бинен охи. Паплинак шаку аҷоибот ай саб букака на. Ина то 56 пуша размер ҳаста. Ина марама духтарако интихоб кунен. Ина ҳам савзуш фасонай, ҳам оранҷевиш беҳад хушрӯай. Интихоб кунен дара ва как доставкатон мекунанд. Ина диден иша 18 фасон, иша 18 фасон. И қаспорт стили хушрӯварди шоира ира бинен. Ин материалш чи ай қафасон? Майчни сабукак беҳад зебанда. Дига цветош ҳам аста я? Сиёсафед, сирх ҳама рангош ҳаста. А размеро чӣ хела? Размеро 48 то 56 пуша ҳаста. Чӣ хел наз духтаро ира бинен вапше бо материалш аҷоибот марҳамат. Нарха бинен чӣ хел нархи нағз. Шок шок. Ина медонам ки духтаракое ки ҳастанд ки спорт стил мепурсанд. Ина духтаро спорт стилои фасона шоира арзон кард 170 сомон. Бо размероша диден то 56 размер ҳастай. Духтаро доставка ҳамаи ҷо худ шоира мебара. Марама дина доставкатон дар кор боша. Рақамош ҳаст дар рӯи экран бинависенша бо мефаҳмонатона. Расветкои дигаи ҳам ҳастай нависен расмоша мепартоянд. Духтарако қисми дӯст дошта. Распродажа нигоҳ кунен. Киртаи шоирара бинен охи натуралкаи фасон меги киртаи дубайски пӯшида боша. Аҷоибот хушрӯ 350 сомона киртаи 120 сомон. Диден чӣ хел нархи хуб. 120 сомон беҳад фасонай. Ишам мана ин моделшам 120 сомони духтаро. Иҷа распродажа бисёр ай ҳозина нигоҳ кунен. Дона мондаги 54-56 пушта меша 80 сомон. Ва чӣ хел наз. Ина 80 сомон духтаро. Ҳоз дигар распродажаошам бинен да. Беҳад хушрӯ. Иам 80 сомон, паплинакошам 80 сомон. Духтаро доставка ҳамаи ҷо дора. Ина марамат каседа дар корай бинависен. Ина 100 сомон духтаро хел нархи ягон ҷода нестай. Леки шоира шумо да диден 100 сомон кардай натуралкаи фасона киртаи беҳад хушрӯра. Ина модела бинен. Иам 100 сомая. Ишам 100 сомон. Диден иша 18 хушрӯ, иша 18 хушрӯ. Ма рақамошам мемонам дар рӯи экран. 130 сомон. Диден беҳад фасон. Дар ҳақиқат ҳам куртош хушрӯай. 150 сомон. Ина 150 сомон. Диде на духтаро чӣ хел киртои фасон дора. Ина ино 100 сомон. Кирта бисёр дора. Мисол дар як навор ҳамаша намеша нишон дода. Ва нигоҳ кунен духтаро копия люксои Туркияи ку ини халато брижоошон катиян двойкаи амрукошон катиян 140 сомон шидагиае. Мана беҳтарин нарх дар интернет магазини шоира шуморо интизорай. Ина киртара фасониша диден чӣ хел арзон кардай шоира. нигоҳ кунен духтаро 150 сомон двойкачаи Марко Полора диден духтаро чӣ хел фасон. Хулоса ма рақамои шоирара мемонам. Доставка дар кор бошад. Нависен доставкатон мекунам. Тарако парфюмериёи дубайскию корейски дар интернет магазини шоира. Ина аз дизодорантош сар мекунем. Ино дубайския на? Ино 30 сомонан духтаро. Аксия кардем 30 сомон. Ина диден духтаро ҳами 50 сомона дизодорантай 30 сомон кардай шоира. Ина да ҳама ҷо 100 сомонан духтаро да мо 70 сомонай лосьонои ламса. Ина ламсао 70 сомони. Ина касе ки муш мереза юра истифода барен духтаро 1000 раҳмат мегин и 30 сомона. 30 сомон диден. Ана барои кафидаги корейски кремо 20 сомон. Хена. Айо 30 сомони. Спред вай Виктория Секрет 30 сомон. Ина духтаро марҳамат ҳамаи нархҳо ҳастай. Метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд. Барои запахи даҳана нест мекунад духтаро нархш беҳад арзон 15 сомон. Ина диден барои запаха нест кардан. Касе ки оптови мегира бо арзон мешава. 70 сомон. Ламса оригинал шая 70 сомон. Марама духтарако иҷода бисёр дора бо шумо нависен. Шумо нависен бо расмоша мепартоян интихоб мекунен доставкатон мекунанд. Оригинал дорем 40 сомон духтаро. Кико таналиёи кикои 40 сомона ва SPF доранд руношон. Ина диден духтаро чизе ки дар корайтона метавонен ки шоирада нависен бо мефаҳмонатона
ҳам картоша арзон кардагиай, ҳам ина косметикаошам ҳамаша арзон кардагиай духтаро. Инаи бо ваи оригинал буда дидед 40 сомон. Ана ин китобча чи ай? ин китобча аз нишонтон метим. Ин тана вая тенай, а тенай ина 80 сомон чанд наму тен дора. Тенҳои блёскдор, бе блёск, хайлайтер. 4-5 этажаи духтаро нигоҳ кунед чихе хушрӯ. Марамад ина арусако дар кортон бошаку беҳтарин ваяй ҳамин вариант барои шумо. Беҳад хушрӯ 80 сомон. Ай коробкада чи ай? И ва таналлои худа бюти оригиналанд духтаро. Инорам 40 сомон. Ира ҳам одами сабзи наметона истифода бара, ҳам одамои сафеда. Ина марамад. Ман рақамои шоираро мемонам духтаро. Чизе ки намефаҳмен нависен, ҳамаи чи дора. Нигоҳ кунед, бор бисёр дора. Дар як навор ҷо намешава. Барои ҳаваи хубтар ки хито нависенша мефаҳмона. Даст афкатон мекуна чизе ки дар корай.